салом бинандагони азиз, барнома ахбори озодиро тамошо доред. дар тақдими ман Шаълои Гулхоҷа. имрӯз 5 август ин мавзӯъҳо пешниҳод мешавад. шахсони ҷиноятпешаро дар чорабиниҳо роҳ надиҳед. тақозои додситони кулли Тоҷикистон аз Созмони амнияту ҳамкории Аврупо. русия ҳамчун нишони нигаронӣ аз вазъи Афғонистон шумори 2 баробар бештари сарбозонашро барои тамрини низомӣ мефиристад. ва баста шудани гузаргоҳи марзӣ дар шимоли Тоҷикистон бо Узбекистон садҳо мусофиронро сарсону нигарон кардааст. додситони кулли Тоҷикистон аз Созмони амният ва ҳамкории Аврупо хостааст шахсони ҷиноятпешаро дар чорабиниҳои ин созмон роҳ надиҳад. Юсуф Раҳмон, додситони кул, ин мавзӯъро рӯзи 2 август дар мулоқот бо намояндагони созмон матраҳ кардааст. дар хабарномаи додситонӣ аз ин афрод ё гурӯҳҳо ба таври мушаххас ном бурда нашудааст, аммо дар гузашта душанбе аз ширкати намояндагони ҳизби дар Тоҷикистон фаъолияташ мамнӯи наҳзати исломӣ ва ҳам гурӯҳи 24 дар чорабиниҳои Созмони амният ва ҳамкории Аврупо норозигӣ карда буд. сар аз имрӯз дар размоишгоҳи ҳарб-майдони Тоҷикистон машқҳои муштараки низомии Русия, Узбекистон ва Тоҷикистон оғоз меёбад. Русия гуфтааст ки шумори ширкаткунандагон ва техникаву муҳимотро 2 баробар бештар мекунад. ба қавли таҳлилгарон, ин шаҳодати ташвишу нигаронии кишварҳои минтақа аз афзоиши нуфузи Толибон дар манотиқи ҳамарз бо давлатҳои Осиёи марказӣ мебошад. дар ин рӯзҳо ҳамчунон тамрини низомии сарбозони Русияву Узбекистон ҳам ҷараён дорад. тафсилотро дар гузориши Искандари Хоҷамирзода мебинем. рӯзи 4 август вазорати мудофиаи Русия хабар дод ки сар аз душанбеи 2 август дар қаламрави Узбекистон тамрини муштараки сарбозони Узбекистону Русия ҷараён дорад. вазорати мудофиаи Русия навори тамрини сарбозони 2 кишвар дар размоишгоҳи Тирмизи вилояти Сурхондарёи Узбекистонро ки ҳаммарз бо Афғонистон аст, нашр кард. русия ва Узбекистон хавф доранд ки нооромиҳои ахири Афғонистон имкон дорад ба кишварҳои Осиёи марказӣ ҳам таъсир гузорад. ба қавли Русия дар тамрини 5 рӯза то 1500 афсару сарбози 2 кишвар иштирок хоҳанд кард. ҳамчун нишони ташвиши ҷиддии Москав аз таҳаввулоти ахири Афғонистон, вазорати мудофиаи Русия иброз доштааст ки ба тамрини муштараки Тоҷикистону Узбекистону Русия ки рӯзи 5 август дар размоишгоҳи ҳарбмайдон воқеъ дар наздикиҳои марзи Тоҷикистону Афғонистон оғоз меёбад, шумораи бештари афсару сарбозонашро мефиристад. рӯзи 2 август воҳидҳои низомии Узбекистон барои ширкат дар ин тамрин вориди хоки Тоҷикистон шуданд. бо шурӯи беруншавии нирӯҳои паймони НАТО аз Афғонистон дар моҳи майи соли равон, вазъи амниятии Афғонистон вахим шудааст ва кишварҳои минтақа аз он нигаронанд ки шояд мавҷи паноҳҷӯён озими кишварҳои Осиёи марказӣ шавад. рӯзи душанбе вазорати мудофиаи Русия гуфт ки барои ширкат дар тамрини низомии Тоҷикистон на 1000 таври қаблан эълон карда буд, балки 1800 низомиашро сафарбар хоҳад кард ва ҷамъан шумори иштирокчиёни тамрин ба 2500 нафар мерасад. Москав илова кард ки дар тамрин 420 ҷиҳозу муҳиммоти ҷангӣ истифода мешавад ки назар ба рақами ибтидоӣ 2 баробар бештар аст. вазорати мудофиаи Тоҷикистон гуфтааст ки дар тамрини муштарак беш аз 300 техникаи зиреҳпӯш, тӯбхона, 25 чархболи ҷангиву нақлиётӣ ва шумори муайяни ҳавопаймоҳои ҷангӣ ширкат мекунанд. вазорати мудофиаи Тоҷикистон таъкид кардааст ки ҳадаф аз тамрини муштараки 3 кишвар тафтиши омодагии ҷангии воҳидҳои низомӣ дар шароити нооромии марзи давлатӣ мебошад. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. бино ба иттилои мақомоти бедоштии вилояти Суғд то 3 август дар шимоли кишвар 10% аҳолӣ аз 18 сола ба боло зидди бемории COVID-19 эм гирифтанд. аксарият бо ваксинаи AstraZeneca-ву коронавак муякобӣ шуда, аз охири моҳи гузашта модернаи амрикоӣ низ барои сокинон дастрас гардид. ба қавли мақомот феълан 3 шаҳр ва 2 ноҳияи вилояти Суғд аз лиҳози гирифтории мардум ба коронавирус завқпазир боқӣ мемонанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Фарзон Муҳаммадӣ. раҳбарони бахши тандурустии Суғд беэҳтиётии мардумро сабаби густариши дигарбораи ҳамагирии корона дар ин вилоят медонанд. ولی کارشناسان این وضعیت را نتیجه برخورد نادرست مقامات در ابتدای پاندمی مینامند.
ба гуфтаи Фаррух Мақсудзода, сардори риёсати тандурустии суғд, ҳамчунин ба равоҳои зиёди шаҳрвандон ба хориҷи кишвар рабт дорад. ҳамарӯза қариб ки 1000 нафар ба вилоят ворид мешаванд ва баъзе аз онҳо вақте ки медароянд мо тамоми корҳои беҳдоштиро мегузаронем то ҳатто мо дар он ҷойҳо бо дастгирии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тестҳои оҷилӣ ташкил кардагӣ, тестҳои антитела, антигена ташкил кардагӣ, лекин новобаста аз ин реҷаиро риоя намекунанд, накардан ва изолятсия нашиштанд, баъзе ҳамин вай беморӣ бо аз нав сар зад. ба гуфтаи Мақсудзода, дар якунин моҳи охир 684 сокини суғд ба ин беморӣ гирифтор шуда 14 каси онҳо фавтидаанд. аз аввали пайдоиши беморӣ 44 ҳолати фавтро дар беморхонаҳо сабт карданд. сардори риёсати тандурустии суғд ҳамчунин гуфт не ҳамаи фавтҳо ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба COVID-19 рабт дода мешавад воқеият доранд. баъзе бемороне ки бемориҳои ҳамрадиф доранд, бемориҳои пневмонияҳои интихобиши мавсимӣ, дига беморҳо доранд, вақте ки мефафтанд дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ мебароранд, лекин ин онро нишон намедиҳад ки ҳамаи онҳо аз ҳамин бемории коронавируси нави COVID-19 фафтиданд. аммо дар ин маврид омор ё ҷузъиёте садо надод. корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ва бархе аз коршиносон бар инанд ки талоши камбинии беморӣ вокунише ба даъватҳои ҷорӣ кардани карантин аст. ин дар ҳолест ки раванди эмгирӣ ба кундӣ пеш меравад. сокинон аз камии ваксина шикоят мекунанд ва мегӯянд хоҳишманд то расидани навбати эмгирияшон ба беморӣ гирифтор мешаванд ва аз ба сурати умум мушкил арзёба мешавад. замоне ки дар тамоми ҷаҳон ҳамарӯза гирифторони ин беморӣ ба қайд гирифта мешуд, дар Тоҷикистон ин корро кашол медоданд. соли гузаштаам чунин буд ва имсол ҳам. ин ҳама айби мақомот аст ки бархурди нодуруст бо ин беморӣ ҳамагир доранд. ҳоло дар се беморхонаи калони вилоят зиёда аз 260 нафар бистарӣ буда 134 кас зери дастгоҳи нафасии сунъиянд. аввали ҳамин моҳ дар сатҳи амбулаторӣ 361 нафар, аз ҷумла бо илтиёби шуш 208 нафар, бо таҳлилҳои мусбат 153 нафар назорат ва табобат дида, дар як шабонарӯз зиёда аз 40 бемори нав ба қайд гирифта мешаванд. аз замони эътирофи расидани коронавирус ба Тоҷикистон бино бар омори расмӣ зиёда аз 15 000 кас бемор шуда, 121 кас ҷони худро аз даст доданд. мақомот мегӯянд 14 867 кас аз чанголи бемории ҳамагир раҳо шуданд, вале шубҳаҳо дар мавриди дурустии омори расмӣ дар кишвар ҳамчунон боқист. фарзон муҳаммадӣ, радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. дар шимоли Тоҷикистон мемонем. Даҳо сокини Панҷакент дар дast билети ҳавопаймо ба самти Русия натавонистанд аз марзи Тоҷикистону Узбекистон убур кунанду худро ба фурудгоҳи Самарқанд бирасонанд. мақомоти шаҳри Панҷакент мегӯянд ки сарҳад ба хотири бемории COVID-19 баста аст, вале нирӯҳои саратбонии Тоҷикистон ва Узбекистон то ҳол дар ин бора чизе нагуфтанд. таври Азия плюс хабар дод, дирӯз чандин нафар бо талаби таъмини имкони убур ба Узбекистон дар назди ҳукумати Панҷакент ҷамъ шуданд. ҳамкорам Мирзонаби холиқзод ин мавзӯъро дунбол дошт ва ҳоло дар студия бо мост. дуруд бар шумо ва метавонед бигӯед ки оё мусофироне ки билет доштанд тавонистанд худро ба фурудгоҳи Самарқанд бирасонанд? бале шаъло, мо бо чанд тан аз пайвандони афроде ки билет доштанд ҳамсӯҳбат шудем. онҳо гуфтанд ки субҳи ҳамин рӯз онҳо марзро убур карданд. аз ҳукумати шаҳри Панҷакент ҳамин рӯз, яъне 5 август, ба радиои Озодӣ гуфтанд ин мусофиронро ба хотири насӯхтани пули билеташон сарҳадбоно гузаргоҳи саразм иҷозаи убурро доданд. аммо ба гуфтаи наздикон масъалаи насӯхтани пули билет як шарҳи ноҷои мақомот аст, зеро сарҳадбоно баъди гирифтани то 500 сомонӣ баъдан иҷозаи убурро доданд. яке аз пайвандони ин афрод ки зарур нашумори номашро бибарем гуфт масъалаи пул ситонидани марзбонҳои тоҷик бори аввал нест. ба қавли мусоҳибони мо вақте ба марзи Узбекистон ворид мешавад ҳеҷ мушкиле пеш намеояд. вақте ки мо ба мақомоти Панҷакент аз ҷумла ба раиси шаҳри Панҷакент ва муовини аввалу дигар намояндаҳояш дар тамос шудем, онҳо мегуфтанд ки ин масъала ба онҳо иртибот надорад ва онҳо дарак надоранд. мо бояд аз қушунҳои сарҳадӣ ба суоламон посух дарёбем. аммо талошҳои мо ба ин мақомоти сарҳадбонӣ натиҷа надод. тавре медонем дар шимоли Тоҷикистон сокинон аксаран тариқи се гузаргоҳи асосӣ ба Узбекистон мераванд. ваз дар гузаргоҳҳои дигар чӣ гуна аст?
بله، از این پیشتر صدها نفر در گذرگاه دیگری مرزی تاجیکستان و ازبکستان با نام فاتح آباد آیبک جمع آمده خواهان گذشتن از سرحد شده بودند. ایده از آنها گفتند که توسط ازبکستان به روسیه رفتنی هستند و اگر تأخیر کنند بلیطشون میسوزد. مقامات مسئله را رسما شرح ندادند، اما به ساکنان گفتند سرحد بسته است و برای گذشتن از آن اجازه یا دعوت رسمی از ازبکستان ضرور است. اما از این پیش چندین کاربر رادیو آزادی نیز درباره مشکل گذشتن از سرحد تاجیکستان شکایت کرده بودند. آنها گفتند هنگام رفتن به روسیه یا برگشتن از آنجا عبور مرز ازبکستان آسان است، اما در سرحد تاجیکستان مشکل و بند میمانند. بله، تشکر برای صحبت. من یادآور میشوم با آغاز پاندمی کووید 19 در ماه مارت سال گذشته ازبکستان و تاجیکستان مرزهای خود را بستند و با کاهش بیماری بارها از احتمال باز شدن مرزها سخن رفت، ولی مسئله حل نشد. فعلا به طور استثنایی به چند گروه ساکنان برای عبور مرز اجازه داده می شود. مسئولین مرکز ملی تستینگ میگویند سال جاری به مرکز حدود 104,000 داوطلب خود را ثبت نام کردند که نظر به سال گذشته کمتر می باشد. مسئولین سبب کاهش داوطلبان را توضیح ندادند، ولی کارشناسان میگویند تغییرات در قانون درباره حتمی شدن خدمت برای دانشجویان کافدراهای حربی صف داوطلبان تحصیل در مکاتب عالی را کاهش داد. شهلای عبدالله با جزئیات بیشتر. مسئولین مرکز ملی تستی تاجیکستان میگویند اختصاص‌های حقوقشناسی و اقتصادی و طبی هنوز هم از سرخریدارترین ها است. در آزمون قبول دانشجویان برای اختصاص کار بانکی به یک جای پیش بینی شده سبقت بیش از 570 داوطلب راست میآید. اگر ما از روی شماره، یعنی شماره زیادی داوطلبان این یا آن کابینت اختصاص را انتخاب کرده که همین تحلیل رو انجام دهیم، در جای یکم اختصاصی کاری طبابتی از روی شکل روزانه تحصیل و نمود رایگان تحصیل از دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی بن سینا، این کابینت اختصاص رو بیشتر از 16,700 داوطلب انتخاب کردند. در برابر اختصاص‌های سرطلب در نشست خبری روز 3 آگوست همچنین از بخش‌های هم نام گرفته شد که داوطلبان به آنها توجه نداشتند. اختصاص‌های هستند که عموما انتخاب نشدند، بخصوص اختصاص‌های مثلا سمتی همون صنعت، هیکل تراشی از دانشگاه دولتی خوجند، یگان نفر انتخاب. سال روان بیش از 100,000 داوطلب خود را ثبت نام کردند و مسئولین میگویند اکثر این داوطلبان خواستار دانشجو شدن در بخش‌های طبی و اقتصادی و حقوق شناسی بودند. میان ساکنان چنین اندیشه است که جوانان بیشتر کسب و اختصاص‌های را انتخاب می‌کنند که غیر از معاش رسمی منبع‌های دیگری درآمد دارند. یک پرسش سر راهی نیز نشان داد که در مورد انتخاب اختصاص‌های به قول سرخریدار نظرها گوناگونند. یک اختصاصی باشه که درآمد داشته باشه و که عالی که نقد داشته باشه، به فکر من همین فکر میکنه که یک کاری درآمدناک باشه. Они хотят получать сразу большие деньги. Это, конечно, неправильно. آنها میخواهند که یک بار درآمد کلانی داشته باشند. این البته نادرست است. درآمد خوب آن وقتی میگیره که متخصص خوب شوید. ما حقوق شناس و اقتصاددان خیلی زیاد داریم، اما متخصص خود را یافتن دشوار است. خاطری که جوانان نمیدونن که آیندهشون چی میشود، چی نمیشه، اختصاصشون رو بکردن نمیتونن. بعضی از ساکنان هم تصدیق نمودند که هرچند در انتخاب کسبی آینده خود صاحب اختیارند، اما آرزوی دریافت معاش بلند و شرایط بهتر زندگی در آینده آنها را به شغل حقوق شناسی و پزشکی بیشتر شوقمند می‌سازد. و خانواده سامون محمدبеков پهلوانی توجیک نیت دارد در ولایت مختار کوهستان بدخشان تالار و مکتب گوشتی را بنیاد کرده آن را به استادان ورزه تامین نماید. در این باره سامون محمدبеков همراه با برادر و پدرش مویانشو محمدبеков مربی جودو در ملاقات با رئیس ولایت یادگار فایزов خبر داده است. بینندگان عزیز، وقتی برنامه اخباری آزادی اینجا به پایان رسید و تشکر از یکایک شما که پیوسته ما را تماشا میکنید. فردا با خبرهای تازه در خدمت شما از آن قرار میگیریم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدارت.